наметавонад ки дар лигаи олии мамлакат дар бозиҳои охир пирӯзӣ ба даст оварад ва доир гардиданд ки Файзканд бо клуби марказии варзиш артиши ҳунарнамоӣ кард. Файзканд натавонист ки пештафии худро дар рафти бозӣ нигоҳ бидорад. Он рақобат бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид. Муҳаммаҷон Раимов партофтиюз зарба ҷониби дарвоза ва ҳисоб кушода мешавад. Шеридин Бобоев дар дақиқаи панҷуми рақобат ҳисоби бозиро мекушояд. бо сар зарба за ҷониби дарвозаи Фатулло Бобоев ва Фатулло Бобоев Муҳаммаҷон Раимов аз канор партоф кард ва бубинед ки дар назди Муҳаммаҷон Раимов ду бозингар қарор дошт. ду фуллобози Регарта даст кореро анҷом дода натавонистанд ва дар дохили ҷаримагоҳ бошад ҳимоятгарони марк. имконият барои Шеридин Бобоев ва ҳисоб 2-0. 2-0 мегардад ҳисоби бозӣ дар дақиқаи 9-уми рақобат. ман таваҷҷӯҳ мекунем бубинед аз канори майдону ирсол мекунад ва инҷо Шеридин ба тӯб намерасад. Фатулло Бобоев ва ҳимоятгарони Регарта даст хело ҳам заиф. Тимур Ҷураев партофти Тимур Ҷураев боз ҳам Шеридин Бобоев ва боз ҳам бо сару гол мезанад. 3-0 ҳисоби рақобат. Шеридин Бобоев дар ҳайати асосӣ ба майдон баромадааст ва Регарта даст намедонанд ки дар муқобили Шеридин Бобоев чӣ гуна бозӣ кунанд. бубинед чӣ гуна дар райи дигар бозӣ карданд. Ваҳдат Ҳанонов ва Тимур Ҷураев. инҷо расиш ба пои Акбар Бобомуродов буд ва маҳз ҳамин расиш Ваҳдат Ҳанонов тӯбро ба канори чап равон мекунад. Табрези Давлатмир пас медиҳад ба Алишер Ҷалилов. Шеридин Бобоев зарбаи Шеридин Бобоев хет-трики Шеридин Бобоев пас ба канори чап буд. Алишер дарҳол тӯбро ба Шеридин равон кард. зарбаи Шеридин он қадар қавӣ набуд вале дарвозабон ин зарбаро баргардонд. Доробҷон Эргашев партофти тӯб зарба ва гол. Шерзод Маҳаммадиев ба задани гол даст меёбад ва Регарта даст дар оғози қисмати дуюм ҳисобро 1-4 мекунад. Регард ба бозӣ бармегардад. голи сеюми худро ба самар мерасонад Шерзод Маҳаммадиев дар лига. боз ҳам ҳуҷуми Истиқлол. Муҳаммаҷон Раимов пас ба Алишер Ҷалилов. Шеридин Бобоев ҳисоб 5-1 ба фоидаи Истиқлол аст ва хело ҳам комбинатсияи на он қадар қавӣ. Табрези Давлатмир тӯбро аз Ваҳдат Ҳанонов қабул мекунад. Табрез паси Табрези Давлатмир ба марказ. зарбаи Алишер Ҷалилов. Ромиш Ҷалилов метавонист гол занад вале бубинед Ваҳдат Ҳанонов ин ҳуҷумро оғоз кард. паси ӯ буд ба Табрези Давлатмир. Табрез ба марказ тӯбро равон гузариш тавассути канори чапи майдон. охирин имконият барои Регарта даст. ҳуҷум идома дорад. Зуваршоҳ Ғаниев тӯбро ба Расул Пайзов медиҳад. зарбаи Расул Пайзов ва бо ҳамин зарба бозӣ ба анҷом мерасад. Истиқлол дар майдони худ Регарта дастро бо ҳисоби 6-1 ноком месозад.